Салому алайкум, дӯстон, бародарони гиромӣ. Умедворам, ки тансиҳат, хонавода сарбаланд ҳастед. Ҳар ҷое боша, набоша, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Чӣ хеле ки акара мебинед, дар фитобочка қарор дорад, дар ҷои мо меҳмон шуда. Акаҷон, хуш омадӣ. Чӣ хелай фитобочка? Авшан, чӣ хелай фитобочка? Соза хе? Ина, бародарони азиз, биё, иншоалло, ин фитобочка барои воспаление хникитон баровардан, барои вазн пафтан, барои намакҳои бадан гум кардан, яъне хеле погода бовар кунед, беҳтарин чиза. Биё, иншоалло, мо дар хизмати шумо ҳастем. Баъд ин хеле ки бародарон мебинед, ҳиҷомашон кардем, машаалло, беҳтарин хунш баромадиста. Бародара, бародарҷон, чӣ хеле? Чӣ хеле сехта? Якум бора ҳиҷома гирифтеса? Ду бор ши. Авшаниш чӣ хел буда? Баъди ҳиҷомагирӣ чӣ хела, чӣ хел ҳис мекунӣ хта? Ина, бародарон азиз, иншоалло, аз ҳиҷом.